Салом алейкум, я ду бародар, бародарои ғариб дар компютера гуфта буданд, ака, ина Samsung Redmi iPhone, iPhone 6s, нархиш 750 сомон. iPhone 6s нархиш 750 сомон, фақат 6s камера ки на 6s. Неш iPhone 7 128, батареяш 100, 1350 сомон, иш 750 сомон. Неш Samsung Galaxy 6s Plus калон шай 1000 сомон. Ина бо дорем неҷа iPhone 7 сасани нав дорум, инҷа 1300 сомон iPhone 7. На iPhone 11, 12, 13, любой хел модели iPhone аст, бародаро. Я ду бародар дар компютер гуфт iPhone 6s камера ки iPhone 6s камера кисам. Бародарои TikTok, дар YouTube телефон тиҷа, YouTube дан бародар канал дорум. Дар YouTube телефон тиҷа ҳарфои тоҷикӣ бизанен, дар YouTube телефон тиҷа ба ҳарфои тоҷикӣ бизанен, бародаро. YouTube дам канал дорум, як хел бародаро мегӯянд, ака, чӣ хеле кунем, чӣ хеле кунем? Мақсад мегӯм шумо, бародаро, ҳарфои тоҷикати телефон тиҷа бизанем, бародаро. YouTube дам канал дорум. Бародаро, TikTok будем, YouTube дам подписаться кунед, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, бародаро. Шумо дамия 28 шаҳр ноя вилояти Хатлон, бародаро, доставка шуд мо. Бародарои ғариб, агар шумо мехарен, мақсад 800 сомон мегири, 1000 сомон мегири. Бо дорем видеои нав нав мекунем, ҳамҷа видео тамошо кунед, чӣ модел дар кор, нархҳои арзон қати доставка, бародарои ғариб, любой ҷои вилояти Хатлон доставка бепула, бародаро. Мақсад доставкаш бепула, шогирдо ҳастан, мебаранд. Любой ҷои вилояти Хатлон доставка бепула, бародаро. Кадоме агар алиши мекунед, мефурӯшен, шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акаи Сапон, ай ҳамаи дуконуда, бародаро, арзон мета. Алиши фурӯшӣ биён, ай пеш гап мезанем. Телефонои сӯхтагӣ, шикастагӣ, камака кор мекуна, кор намекуна, битем болои сумтен, телефонои пачка пачкатонетон, бародаро. Ина марҳамат, магазини акаи Сапон Қарағанда, ай ҳамада бо арзон мета. Марҳамат, ина тамошо кунед, лайкҳоро бизанем, видеои нав нав мекунем. Шумо намия 28 шаҳр ноя вилояти Хатлон, бародарои ғариб, доставка бепула. Дар панои Худо бошед.